Assalomu alaykum bardaru подписчикои канали главни мо ва шумо тоб мошино ҳама каса созани хубаи зинда ва сарбаланд бошед. Бардаро гарини нарх наво гарини яфта мошин бисёр дуроманде ки гарини қимат стараца кадем навори зур кадем барои шумо ки мошинои нархҳои дастрас арзон арзанда то охири бозор аждад кадем ки нарх навои мошин бифурӯяд ки мо арзонтар сиёмка кунем пешкаш мекунем. Бисёри мардум бисёри подписчикои шоҳиди зиндаанд ки наёфтанд бисёр мошини арзон мехабане бардата айгиҷо сиёмка мекунем мошинаро арзон айму сайтҳо хай советчон мерем мебинем баъзе мошина бардаро масадха чикор мекунем шумо фақат лайкҳоро бизанед ба хотири додарактон подписатсия кунед зангулачаи канала дафсе монед кадомеда чӣ намуди мошин маҳфулае бинависед дар комментар насиб боша ҳафтаи дига омада ба навор мегирем. Баъд баъзе бардаро комментарий да бисёр менависанд хеле бардаро мо ҳам старатса мекунем ҳамон мошини мехостагӣ та букоем биёбем фақат мо ҷидат мекунем чӣ ба ҳамон мошини мехостагӣ та зурша нархи дастрас ва арзон арзандаша монем. ба ҳамин хотир гапа зиёд намекунем. ҳазор раҳмат ба диққататон. зинда ва сарбаланд бошед ки ҷойда боше набоше обод бошед. рафтем навора то охира тамошо мекунем. лайкҳоро дастгириҳоро фаромӯш намекунед. марҳамат бардаро бачаҳо хеҷбек хоҳиш кардан хеҷбеки автомат солиш чанд ака 97 97 сол хай танаш краска талаб шиша дискачои рамашка бардаро мардум бисёр автомат декои намарҳамат автомат варианти автомат ё шаб багажу тои ку марҳамат ацекои қафош неки нозада буде оғи гарантия ҳуи ки ма бинем оғи чӣ хеле гарантия метити даи мошине дахидат гарантия нестай ҳуи ки чашкот варид нест ус шои ки бо я шумо айдастаем мошин фурӯшои машиникура дига мо ҳам тарсон шидаги чашкои парам хай варид нест кам коррозия дура марҳамат ҳолати тараф салон тигр салон бардора болош чихол каҷдагия потолок шам тоза марҳамат ҳолати тараф коробкаш боша гуфтем автомат бардаро люки электрони дошта бё морда шои кака марҳамат як ҳолати моторша мебинем марҳамат ҳолати фартуки пеш фукшино зада чашко варид нест абездор 97 тоза нарх боша бардаро чанд сумш мометаго 35000 мега ака охиша бин хай пеш калоп сузане як савдо мекуна рақамо табгу ака 802 4 28 марҳамат рақамо зер намуда занг зани алоқа дабрӯем. марҳамат бардаро боз як опел дути бечкача бардаро солаш 1999 ака солаш 1999 сол ҳуҷҷат дутилиш чанд қа ака утил дора ҳуҷҷатош то декабра 31 декабра бахша каҷон бигзаре марҳамат як ҳолати тараф шаб марҳамат як ҳолати тараф шамидем бардаро марҳамат ҳолати тараф бия шои кака марҳамат ҳолати як пишивко бардаро скамейкачош хушруб данеки бардаро инҷош я таълиш мекунед хушруб мешавад бардаро марҳамат ҳолати як коробка механик бия капачои кака марҳамат як ҳолати моторша мебинем бардаро ҳай мошин боли мени кор дора фаракошаи сустунаша мекунед бия мотор як 616 чашкои пеш варид нест марҳамат ҳолати фартуки пешам нозада авесчоша бинем мошина тунин кадагиам бардаро 37000 сомон боз муомила мешава бардаро рақамо табугу ака 97 59 06 46 марҳамат рақамо зер намуда занг зани алоқа дабрӯем бардаро марҳамат бардаро опел ашка мотори ана ашка хеҷбек бисёр мардум хоҳиш мекунад тоза тайёр шавифтагимтон бо нархи арзанда дастрас хулас моторшан қаврға мотора мотори иминоем қаврғара гарен мекунад 2006 ё 7 2000 ана 4 сол бардаро марҳамат ҳолати тараф тана шиша краска талаб нест боз мардум бисёр ана хоҳиш мекунад мотори қаврға бисёртар шавад ина марҳамат фақат шумо лайкҳоро бизанед дарои қафо рӯшнои салонш гарен тоза потолокшам бад нест дар пеш электра де тарафа мултирул коробкаш боша механик боз як ҳолати моторша не биё капочак шоне ки мошин дистивитилна дырм берун тоза дай бардаро марҳамат як ҳолати моторша мебинем абиё мотор дидем бардор моторои як ҳашти қаврғагӣ ҳолати фартуки пеш нозада чашко тоза хулас нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила меша рақамо табугу ака 5 та 5 65 52 марҳамат рақамо зер намуда занг зани алоқа дабрӯем
Марамат бардаро Toyota Avensis варианти универсал, лобовой блик, тонировка, ҳуҷҷат, утил ҳама чӣ дорад, варианти автоматча. Варианти автоматш медонем бардаро камай бардаро амива телфар, сборка Европа. Машина ка таъриф кард ки бениҳоят тозаи гарени зурай хай бо биён устодтон қати биненда ки машин қаду қоматакш бад не зур. Бамперои қафо марамат ҳолати тарафаш бамперои қафош задни вид камера марамат ҳолати салонш як салонш бинен дарои қафо электропакет кожни салон. Неки комплектация ай ҳама зуруш дай бардаро машинча сахт тоза мега. Хулас 4 дар электроблокировка дар и рули Lexus задагиан де тарафа мультирул коробкаш автомат климат контрол монитори Android неки зур дай бардор. Скаменко лифт гап хавар бё капо чойко объем мотор 2 ё 2.4 2.4 D4 дизел ай чи ака бензиниша марамат ҳолати фартукипеш пешам лозада машина ка мега тозаи нарх боша 85000 сомон боз муомила меша рақамо чанд ай 903 00 7501 марама рақамо зер наводай занг зани алоқа кунед. Марамат бардаро боз як машинчаи навбатӣ Hyundai Santa Fe солш чанд ай 2018 машин вагоне гаштагӣ вагони бдай 2018 бардаро марамат як D14 хулас документҳо солона бдай сборка Америка ҳамаш солона бдай ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чӣ кардагӣ тайёр. И туқсон нестай туқсонои навай Santa Fe гуфта саросима шиде марамат дарои қафо электропакет марамат салон лата салон паталокш тоза туқсонои навай ма бугум ай гаштана ҳуш надон та айма да бо чӣ буда 4 дар электроблокировка дар регировка ба коди тарафа мутиб неки салону чаш гари нав коробка автомат бардаро климат контрол режим вождени скаменко тараф лифт объем мотор 2 ё 2.4 объем мотор D GDI бардаро марамат ҳолати фартуки пеш нозада хулас нарх боша бардаро 158000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака сета 1 44 96 02 марама рақамо зер наводай занг занен алоқа кунед.